ассалому алайкум ба радиои озодӣ. Ин субҳ шунидем, ки Каромат Шарипов аз олам даргузаштааст. Аммо бовар накарданист. Аммо аҷал ба ҳамаи мову шумо маълум аст. Дар ки ҷое ҳам набошӣ, вақту соатит ки бучид, ҷонатро қабз мекунамояд. Ман аз номи худам ва аз номи тамоми муҳоҷирон ба хонаводаи Каромат Шарипов ҳамдардӣ баён менамоям. Худованд сари ҷамилшу бифармояд ва рӯҳи Каромат Шариповро шод бигардонад. Аммо Каромат Шарипов дар ҳам гузашта бошад, аммо дар қалби мо муҳоҷирон зинда аст. мо ҳамеша аз ӯ ёд менамоем ва дуои нек менамоем. худоро шукр, ки иззат амонам Парвардигор умрашро дароз бигардонад. ба муҳоҷирон кӯмак мерасонда истодааст ва кӯмак мекунад, аз ҳуқуқи муҳоҷирон дифоъ менамояд. ҳазорон бор шукр. аммо ҳар як шахс ҷои худашро дошт. худованд рӯҳи Каромат Шарифро шод бигардонад ва қабрашро пурнур. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. салому алайкум ба радиои озодӣ ва салом мегум ба ҳама мардуми ғариби тоҷик ва дар ватан будагиҳо. ҳамдардӣ худа баён мекунем ба аҳлу оилаи Каромат Шарипов. хеле ғамгин шудем, ки аз олам чашм гузашт. иншоалло ҳама мо ғарибо дар ҳаққаш дуо мегим ва хоҳони онем, ки дар қатори ба гуфтаи истилои забони русӣ ҳаминчунин герой бошад, ки ҳама вақт ёдш кунем. боқӣ дар амони худо.